дар самти рушди гӯштини миллӣ давоми солҳои охир ҷадвали баргузории чорабиниҳои варзишӣ байни аҳолии кишвар аз рӯи усули деҳа ба деҳа ва маҳалла ба маҳалла таҳия ва татбиқ мегардад, ки яке аз муҳимтарин воситаи устуворгардонии пояҳои давлатдории миллӣ ин эҳё ва рушди эҳтиром ва арзгузорӣ ба бозиҳои миллии варзишӣ мебошад. зеро намудҳои миллии варзишӣ ҳамчун нишонаи соҳибфарҳангӣ барои миллати тоҷик рамзи матонат, ҷасурӣ, тавоноӣ ва далерию шуҷоат мебошад, ки ба таблиғи арзишҳои волои миллӣ ва таъмини солимии ҷомеа равона карда шудаанд. барномаи рушди тарбияи ҷисмонӣ барои солҳои 2022-2026 дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ бахшида ба наврӯзи байналмилалӣ имрӯзҳо дар ҳудуди вилояти Хатлон як қатор мусобиқаҳои гӯштини миллӣ гӯштингириро гузаронида истодааст. бояд зикр намоям, ки дар заминаи мактабҳои варзишии ҳудуди вилояти Хатлон 80 мураббии гӯштини миллӣ гӯштингирӣ фаъолият менамоянд ва варзишгарони онҳо бошад дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳурия ва байналмилалӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гашта пайваста шарафи вилоятро боло мебардоранд. соли 2022 санади дахлдор аз ҷониби раёсати адлия ва корҳои дохилии кишвари Швейтсария ба ҷониби Тоҷикистон супорида шуд ва гӯштини миллии гӯштингирӣ мақоми байналмилалӣ касб кард. гӯштини миллии тоҷикӣ яке аз варзишҳои маъмул дар миёни мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад. гӯштингирӣ ё худ гӯштин аз калимаи тоҷикии куштӣ гирифта шудааст, ки маънои камарбандро дорад. паҳлавон ё худ шахсе ки дар маъракаҳои гӯштингирӣ баромада маҳорати худро ба дигарон пешниҳод мекард, аз азал миёни мардуми тоҷик маҳбубияти хосаро доро буд. дар замонҳои пеш ҷашни наврӯз аз оғози баҳор то даромадани фасли тобистон аниқтараш давоми 3 моҳ паҳлавононро бо ҳам ҷамъ меовард. наврӯзро мардуми тоҷик деҳа ба деҳа ва дар алоҳидагӣ ҷашн мегирифтанд ва паҳлавонон ба майдон баромада ҳар яке деҳаи худро муаррифӣ мекард. аслан паҳлавонон дар болои сабзаи наврӯида нерӯозмоӣ мекарданд. мардум маҳорати паҳлавононро дида ҳаловат мебурданд ва шоирон дар васфи паҳлавонон то наврӯзи оянда шеъру таронаҳо эҷод мекарданду васфи паҳлавонон менамуданд, ки ин иқдом аз варзишдӯст будани мардуми тоҷик дарак медиҳад. гӯштин яке аз моли миллии халқи тоҷик аст. пешвои миллат дар арсаи байналхалқӣ гӯштини моро ҷаҳонӣ кард. аҷдодои мо 1000 сол пеш мекарданд. агар оилада фарзанд таваллуд мешид, фарзанд гӯштин таҳсил карда медоданд. ин ҳамёра дори давлатро пешвои миллат ки барқарор кард. ба муносибати наврӯзи байнумилалӣ ҳамин ҷамоатро ташкил кардем. дар ҷамоати мо ҳамаи паҳлавонҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ай Хатлон замин, Кулобшаҳр, Вахшон замин, Рахшон замин, Суғ ва Бадахшон ҳузур дорад. мақсад ки ҷавононро ба варзиш ҷалб кардан ба тарзи тарҷоти солим барои мудофиаи давлати Тоҷикистон аст. бояд гуфт, ки мутахассисони соҳа дар кишвар бар он ақидаанд, ки сарчашмаи аксар намудҳои гӯштин гӯштини миллии тоҷикӣ аст ва беҳтарин усули он дар дигар гӯштинҳо истифода мешавад, аз ҷумла дар зюдо, самбо, кураш ва камарбандӣ. асосгузорони ин намуди гӯштин аз усули гӯштини тоҷикӣ истифода бурда гӯштинҳои худро дар сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ ва олимпӣ муаррифӣ намуданд. бахшида ба таҷлили арзанда аз наврӯзи байналмилалӣ дар вилояти Хатлон дар домани теппаҳои сарсабз бо ҷонибдории мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳо гӯштини миллии гӯштингирӣ гузаронида мешавад. аслан ватани гӯштини миллии гӯштингирӣ Хатлон аст гӯем муболиҳа нахоҳад буд, зеро аз замонҳои дури таърихӣ беҳтарин паҳлавонон аз минтақаҳои гуногуни Хатлонзамин ба майдони набард баромаданд ва шарафи давлату миллати тоҷикро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ намуданд. мояи ифтихор аст, ки таваҷҷӯҳи мутахассисони хориҷӣ ба паҳлавонони мо зиёд аст, зеро паҳлавонони мо аз овони хурдӣ ба омӯзиши гӯштини суннатии гузаштагонамон машғул мешаванд. маъруфи назрӣ, Фахриддини Карим, Намозали Эргаш барои барномаи таҳлилии ҷанбастии 7 рӯзи Хатлон.